ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ шуморо бо олами ҷиноят, кирдорҳои ба ҷойма хавфнок ва ҳамзамон дастоварду натиҷаи хизмати мақомоти милитсия шинос менамояд. бо мо бимонед то аз рӯйдодҳои хилофи қонун бархурдор гардед. дар студия бо шумо эҳсон абдуллозода. шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Сино ҷиноят бар муқобили ҳаёту саломатиро ба қайд гирифт, ки дар заминаи рашку бадгумонӣ содир шуда фоҷиавӣ ва ба марги ҷабрида анҷом ёфтааст. сокини 35-солаи шаҳри Душанбе Туманов Алишер сани 8 март бо ҷавондухтари 29-сола муноқиша карда ба сару рӯяш зарбаи ҷароҳат расонанда задааст. аз ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ҷабрида вазъи саломатиашро аз даст дода бо гузашти 3 шабона рӯз дар беморхона ба ҳалокат расидааст. майёри милитсия Сироҷиддин Шакурӣ дар ин хусус маълумоти бештар дорад. дар муносибатҳои оиладорӣ якдигарфаҳмию эҳтиром нисбат ба ҳамдигар ва муҳаббату самимият рукни муҳим ва асосии устуворӣ ва бунёди оилаи солим ба шумор меравад. мутаассифона дар бештари маврид дар заминаи хусумату бадбинӣ муносибатҳои оилавӣ вайрон ва аъзоёни оила аз ҳам парешон ҳатто оқибат ба фоҷиа анҷом меёбад. Туманов Алишер сокини 35-солаи шаҳри Душанбе ки бо шаҳрванд Абдуллоева сокини 29-солаи шаҳри Душанбе оила барпо намуда бо ҳамдигар зиндагонӣ мекарданд, маҳз унсурҳои нобоварию бадбинӣ оқибат ба фоҷиаи оилавӣ ва ҷинояти мудҳиш анҷом ёфт. дар натиҷаи тафтишоти пешакӣ муайян гардид, ки Туманов Алишер санаи 8 марти соли ҷорӣ дар заминаи рашку бадбинӣ ҳамсари худ Абдуллоеваро дар манзили истиқоматиаш мавриди латукуби шадид қарор додааст. бо бардоштани ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ ҷабрдида дар беморхона бистарӣ карда шуда санаи 11 март ба ҳалокат расид. дар ҳолати ғазабнок метамшидам зада будем қарор доштум ғазабнок шидум задумш сарш гирифтум хезондумш бояд тайга парош дар задум бо ғалтил. айни замон нисбати Туманов Алишер бо модда 110 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. дар натиҷаи дер намудани чорабинаи оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раисияти мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири вазорати корҳои дохилӣ як далели ташкили фасодхона барои истеъмоли воситаи нашадор ва моддаи психотропӣ ва дар ин замина муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор ошкор карда шуд. гузориш дар ин хусус таҳия шудааст. кирдори ношоиста, амали номатлуб касро аз роҳи дурусти ҳаёт берун карда ӯро рӯ ба табоҳиву заволӣ меорад. истеъмоли воситаи нашадор низ чун моддаи матӯшкунандаи бадтаъсир инсонро ба касодӣ, носолимӣ, беобрӯгӣ ва ҷинояткорӣ оварда мерасонад. дар натиҷаи доир намудани чорабинаи оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раисияти мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири вазорати корҳои дохилӣ як далели ташкили фасодхона барои истеъмоли воситаи нашадор ва моддаи психотропӣ ва дар ин замина муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашадор ошкор карда шуд. шаҳрванд Камолов Икром Саидаҳмадович сол таваллудаш 1974 истиқоматкунандаи маҳаллаи Гипраземи шаҳри Душанбе ки пеш барои интиқол ва паҳну фурӯши воситаи нашадор суд шудааст, баъди адои ҷазо ислоҳ нагардида боз ба ташкили фасодхона ва таъмини як гурӯҳ нашамандон бо ин маводи заҳрогин машғул гардидааст. ном бурда дар ҳудуди ноҳияи Синои пойтахт дар кӯчаи Сино бинои 42 дар ошёнаи 5 манзили истиқоматиро ба эҷора гирифта ба ҳаммаслаконаш барои истеъмоли воситаи нашадор шароит муҳайё намудааст. من خونه را به اجاره گرفتم برای نشه کشی. این 5-6 کسی که میشناختم را در شهر عمو میومدن میشیدن دم میگرفتم نشه میکشیدن. یک تشمیدود یک ساعت سمه هم خیلی مبرمان میرفتم. چگونه واسطه نشادر هم کریستال میزدن، نشه میکشیدن، هم چیز لیریک میزدن. ҳаммаслаки ӯ Собирух Шӯҳрат Қувватович сол тавонидаш 1983 муваққатан истиқоматкунандаи ноҳияи Синои пойтахт ки пеш як маротиба барои одамкушӣ дар Федератсияи Россия ва 2 маротибаи дигар дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои муносибати ғайриқонунӣ бо воситаи нашадор суд шудааст, ба Камолов Икром ҷиҳати дастрас намудани воситаи нашадор кӯмак мекардааст. ҳангоми ворид шудани гурӯҳи оперативии ҷустуҷӯӣ ба фасодхонаи ташкилнамудаи Камолов Икром як гурӯҳ шаҳрвандон ба истеъмоли навъҳои гуногуни воситаи нашадор машғул буданд. инҳо Ашуров Нурулло Авазмадович сол таваллудаш 1975, Одинаев Тоҷиддин
Хуседин Аҳмадович, сол таваллудаш 1983, Ҳакимов Сунатулло Раҳматуллоевич, сол таваллудаш 1980, Хоҷаев Ҷумахон Роғович, сол таваллудаш 1968, Боиматов Неъматулло Бозорович, сол таваллудаш 1968, муваққатан истиқоматкунандагони маҳаллаи Гипраземи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ва Шарипов Муҳаммадакбар Тоирович, сокини кӯчаи Назаршоев шаҳри Душанбе, ки пеш барои содир намудани ҷинояти дуздӣ суд шудааст, мебошанд. Аз рӯи нишондоди боздоштгардидагон, онҳо як рӯз пас ба ин манзил барои истеъмоли маводи мухаддир ҷамъ омада, барои муҳайё намудани шароит ва таъмин бо воситаи нашадор ба Камолов Икром аз 100 то 200 сомонӣ маблағ пардохт менамуданд. در خانه اجاره گرفته Икром میرفتیم با استعمال نشادر از 100 سومون میدادیم، هم استفاده میبردیم. Икром سو میدادم همجا میخریدم، نشا میکشیدم همجا میدادم Икрома، نشا میدادم میخریدم میکشیدم میبرام میرم. ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматӣ ва кофтукови шахсӣ аз номбурдагон як миқдор воситаи нашадори нави метамфетамин кристалл, ҳашиш ва ҳабҳои сахттаъсири психотропӣ ба истилоҳ лирика дарёфт ва мусодира гардид. қайд кардан зарур аст ки ин гуна шахсон ки аллакай ба бемории нашамандӣ гирифтор гардиданд, барои дарёфт кардани ин маводи заҳрогин ба кадом қимате набошад омода ҳастанд. дар натиҷаи дарёфт накардани маблағ, онҳо тамоми дороии хонаашонро фурӯхта дар ин роҳ маблағро сарф мекунанд. аксари номбурдагон бехонумон, аз зану фарзанд ҷудо ва хонабардӯшанд. вобаста ба ҳолати ҷойдошта бо дастрасии моддаи 200 муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашадор ё моддаи психотропӣ бо мақсади басобияти каси дигар додан ва 205 ташкил ё нигаҳдошти фасодхона барои истеъмоли воситаи нашадор ё моддаи психотропии Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, барои муайян намудани дигар ҳолатҳои ба ҷинояти мазкур алоқаманд корҳои тафтишотӣ идома дорад. машғул шудан ба сейру ҷодугарӣ ва фолбиниро қонунҳои амалкунанда манъ намояд ҳам боз чунин кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ мушоҳида мешавад. милитсия фолбини навбатиро муайян намуд ки дар ҳудуди ноҳияи Вахш бо истифода аз гумроҳӣ баъзе аз шаҳрвандони ба фолбинҳо бовар дошта фаъолият мебурд. гузориш дар ин хусус. мутаассифона имрӯзҳо ҷаҳолату нодонӣ, хурофоту камсаводии баъзе аз шаҳрвандон боис мегардад ки чунин нафарони фолбину ҷодугар бо мақсади ба даст овардани пулумол ба мардумфиребӣ машғул гарданд. аз ҷониби кормандони шуъбаи мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон, 2 нафар аз шаҳрвандон сокинони ноҳияи Вахши вилояти Хатлон ва сокини ноҳияи Деваштиҷи вилояти Суғд бо гумони машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва мардумфиребӣ дастгир карда шуданд. ин нафарон Маҳмад Раҳимова бибисоро соли таваллудаш 1970, сокини ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳияи Вахш ва Қурбону Фаридун, соли таваллудаш 1980, сокини ҷамоати деҳоти Росровуди ноҳияи Деваштиҷ мебошанд. аз ҷониби кормандони милисия муайян карда шуд ки Маҳмад Раҳимова бибисоро солҳои тӯлонӣ мешавад ки мардумро бо роҳи фиреб ба доми найрангҳои худ афтонида бар ивази маблағҳои пулӣ ба сеҳру ҷоду машғул гаштааст. дар гирду атроф ӯро ҳамчун Зуҳрои ҷодугар мешиносанд. номбурда бо воситаи оби қайтарма, қанди сафед, испанду риштаҳо, қулфу собун ва олоти ҳайвонот ба зеҳни мардумони хурофотӣ ки ба наздаш барои мушкилкушоӣ меоянд маблағҳои аз 500 то 3000 сомонӣ талаб намуда мегирифтааст. Маҳмад Раҳимов бибисоро аз ҳамаслакаш Қурбону Фаридун ки дар вилояти Суғд қарор дошт, дандону олоти гургро бар вилояти Хатлон интиқол медод, ба маблағи 800 сомонӣ харидорӣ намуда ба муштарионаш ба маблағи 2000 сомонӣ мефурӯхтааст. ё гуфт ман зиндагии туро обод мекунам, гуфта зиндагиит обод мешава, дар корут фаъолият мешава, фарзанддор мешавӣ, ҳама тарафа соз мешавӣ. Ба ман сета маҳбали гург фурӯхт ба маблағи 2100 сомӣ. аммо ба ман ягон кораш фоида накард, баръакс тобора зиндагиамро клет кард. ба ман дар ҳама чӣ рӯзгори хона, чой, намак, то ҳатто таҳпӯши мард, ҳама чӣ дар ҳамон чизо кард, аммо ман ягон фоидае надидам. 6500 аз ман гирифт. табиб гирифт ҳамхел, бояд 1500 дига да табобат кард. ҳечи фоидаша надидем. ба ҳам чой кадагӣ шумайхона буромад рафт, имбурагӣ партофт. ма
قربان فریدون даван тавсия дод монанди як монанди устава монанди дандони гурро даман ба 400 сомонӣ ва фиреб дод. инро ба мулло дам андохтагӣ гуфт ва корот вай ёрдам метиҳад. ин да ман ёрдам надод. محبلی گفت همین 6 تا اوورم دودم و شهرتوز رفتم با ساعت 12 به زنگ زد. ساعت 12 به زنگ زد دودار جان گفت او همیشه 6 تا من درکو. من گفتم مایلش. همین سحر وزیماده 1000 سوم دادم مونده که گفت میکنه میتیم گفتم مایلی. و چه سوم فروخته؟ یک چه 2100 دادم. муайян карда шуд ки дар асл он олоту дандони гург набуда пӯсти ҳайвони калони шохдор яъне гов ва дандони саг мебошад. аз номбурдагон 14 адад пӯсти ҳайвон монанд ба олоти гург ва дигар предметҳои барои сеҳру ҷоду истифодашаванда мусодира карда шуд. нисбати номбурдагон аз ҷониби кормандони милисия маводҳои лозимӣ тартиб дода шуда ба суд ирсол карда шуд. کارمندان ریاست تحقیقی وزارت کارهای داخلی نیز در نتیجه سنجش و کارکرد اخبارات اپراتیوی نیرنگ و حیله‌سازی یک نفر شخصی به نام داخان سحرگر و فالبین را آشکار نمودند که با فعالیت پرده‌پوشانه خود را حاجت برار، تقدیر جنبان، جادوشکن، تبابت کننده هر گونه بیماری ها در سیمای طبیبی خلقی نشان داده درآمد پولی به دست می آورد و شخصانی گمراه زده با امید داشتن سلامتی به آن مراجعت می کردند. طبری از معلومات اپراتیوی برمی آید شهروند صابر و قربان آی ساکنی شهر دوشنبه جای آنی که در عین پیری به تربیت نبیرگان و فرزندان مشغول شود در خانه استقامتش به فالبینی و سیر و جادوگری شغل ورزیده است. از روی دلیل آشکار گردیده نسبت حقوق ویران کننده با ماده 482 کدکس حقوق ویرانکنی مأموری پروتکل حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب و جزا در نمود جریمه تعیین کرده شد. چخیلی میخونند اپا جان؟ چخیلی میخونم که بعد امی پیر دارم پیرم تازه میکند. این من کار خیلی شد پرتافتگی بودم وعده میتیم دیگه این کار نمیکنم من. اپای قربانای همچه همسایه میشناسم. من کلنامه برده بودم. خیلی ایرای گمناهی فهمیدم دیگه همین کارها من نمیکنیم. کی را برده؟ چه مراتب برده؟ هم کلنای یک باری. یادآور میشیم که در زمان ترقیات علم و تکنیک و رشد ساحه تندرستی روی آوردن به عقیده‌های ناسالم خرافاتی استفاده از خدمت رسانی یا چاره‌سازی این طایفه انسان‌ها عاقبتش تنها گمراهی میباشد. در خاتمه برنامه با شما خیرخواهیم در خواهان آنیم که برای حفظ ترتیبات جمعیتی و پیشگیری جنایت و جنایتکاری با ما همکاری نمایید. خیر تا هفته دیگر تنصیحات و خاطر جمع بمانید.